ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаҳакҳо, ҳавасаҳакҳои қанди бобош зиндаву сарбуланд бошем. олучаҳакҳои ватан, агар ҳам тезхара кунем ку қатъан блогерое ки тезхара мекунанд я сателша мумкин якчанд дақиқада бихӯрам. хуб, бародарони қанднаботум, зиндаву сарбуланд бошем. олучаҳакҳо мегӯянд ки чӣ мегӯянд? мегӯянд ки дар биҳишт, дар ҷаннат чизе ки бухоҳӣ, хел мегӯ ки аллоҳи пок олучаи тиршаки ватан мефорам, дӯста ҳамита дуроз мекунем, хел дӯста дуроз мекунем, хел мечинӣ. надидасӣ? ман надидасӣ мана? ина дӯстма дуроз мекунам, ина олучаро чиндаистам. ина олучаро чиндаистам. дӯстма дуроз мекунам, олучаро ина тори сарам ай пешам. бо ҳами олуча худаш меяй, ина нигаҳ худаш меяй. меяд ҳами пеши даҳан места мехӯрӣ. яъне ки чӣ? яъне ки аллоҳи пок мо хеле бандаҳои хуштоле ҳастем, бандаҳои дӯстдори ин аллоҳи пок ҳастем ки аллоҳи пок ба мо чунин ватани биҳиштосо додагиай. чӣ хел доказатун кунам? ина олуча, ина меёрӣ, ина хел мехӯрӣ. мехӯрӣ. дӯста дуроз мегирим, хел мечинӣ. ина чиндан мегирӣ. бо чӣ хел доказатун кунем ки аллоҳи пок ба мову шумо чунин ватани биҳиштосо додааст. зинда бошем. рафтем.